риштаи варзиши дучархаронӣ яке аз намуди варзиши сермасъулест ки ба гурӯҳи бозиҳои олимпӣ шомил мебошад ва аз федератсия мураббӣ ва варзишгар барои нишон додани натиҷаҳои сатҳи байналмилалӣ заҳмати зиёдро талаб менамояд. дар кишвари мо ҳанӯз аз замони шӯравӣ мактабҳои риштаи варзиши мазкур фаъолият доранд ва ҳатто аз тоҷикистон узви дастаи мунтахаби шӯравӣ ҳам буданд. агарчи заминаи хубе барои пешбарандагони риштаи варзиши мазкур дар кишвар вуҷуд дорад, вале тибқи таҳлили соли 2018 дар ин ришта гуфтан мумкин аст ки натиҷаи назаррас аз ҷониби варзишгарон хеле кам ба қайд гирифта шудааст. сабаби инро мураббиён дар набудани шароити хуби тамринӣ ва норасоии олоти тамринӣ арзёбӣ мекарданд. пас аз сипарӣ гардидани 2 сол мо тасмим гирифтем то вобаста ба фаъолияти имрӯзаи федератсияи велосипедронӣ барнома таҳия созем ва таҳлил намоем ки баъд аз иваз гардидани ҳайати роҳбарикунанда дар риштаи варзиши дучархаронӣ варзишгарон ба чӣ ноил гардиданд ва кадом мушкилиҳо роҳи ҳалли худро пайдо намуданд. барои таҳияи барнома мо сараввал тасмим гирифтем бо Озодхон Давлатшоев, раиси федератсияи велосипедронӣ дар кишвар суҳбат намоем ва бифаҳмем ки кадом корҳо барои рафъи мушкилиҳо ба роҳ монда шудааст. аввал хостем ки аввал сифати варзишгарона мо бояд бардорем, баъд сифати доварона бояд бардорем, баъд ягон натиҷа мешавад. чунки ин як варзиши оммавӣ аст, яъне мисол гӯем бокс агар бошад унҷа як варзишгар бошад, инҷа мумкин 10-100 варзишгар бояд бошад ки дусеташ бояд дар арсаи ҷаҳонӣ барояд. дар ин баробар Озодхон Давлатшоев ҳангоми суҳбат ба мо иброз намуд ки мо кӯшиш карда истодаем то маданияти дучархарониро баланд бардорем ва барои ин нақшачорабиниҳо дар соли 2020 доштем, аммо бо сабаби пандемияи COVID-19 ба таъхир афтод. масъалаи дигаре ки варзишгарон ва мураббиён ҳамеша бобаташ ҳарф мегуфтанд, ин набудани толори обу тоб додани бадан буд ки мушкилии мазкур ҳам роҳи ҳалли худро пайдо кард. طول 2 سال میشد که در مجمع ورزشی باربد مشق تمرین میدیم. در یک هفته 3 بار برای بقوت شدن دست ها، موشک های دست ها، میان و پای ها که از هر کدام از تکنیکی که برای مشق تمرین است از این وابستگی دارد. من با برنامه مشق تمرین میدیم که چون که ورزشکاران ما باید که تجربه خوب از خود کنند و قوتناکی آنها هم زیادتر قوی‌تر شود. کمیته کار با جوانان بود که دستگیری کرد مکتب ورزشی مهارت عالی رشته عملی آید ولاسپدرانی. دستگیری آنها بود که ما به این مجمع ورزشی رسیدیم و مشق تمرین هم با ورزشکاران میگذرانم و این برای پیشرفت نمود ولاسپدرانی خیلی این دستگیری خوب است. бо сабабҳои маълуми солҳои аввали соҳиби истиқлолӣ дар баробари дигар соҳаҳову риштаҳои варзиш аксар мутахассисони риштаи варзиши дучархаронӣ ҳам ба кишварҳои дигар кӯч бастанд. ин сабаб гардид ки дучархаронӣ то ба имрӯз ба таври лозима рушд накарда истодааст, иброз медоранд коршиносони соҳаи варзиш. барои рафъи мушкилии мазкур дар соли сипарӣ гардида варзишгарон ва мураббиён барои сайқали маҳорат ба кишварҳои ҳамсоя ки то андозае дар ин риштаи варзиш муваффақанд сафар намуданд ва аз семинару машқҳои дастаҷамона ба худ чизе гирифтанд. ҳамин аст ки корбарони федератсия тасмим доранд дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар тамрини дучархарониро ба таври лозима ташкил намояд ва варзишгарон бо тамоми лавозимоти дучархаронӣ таъмин хоҳанд шуд. мо бо ҳамаи конфедератсияҳои осиё, федератсияҳои минтақавии Қазоқистон, Қирғизистон ҳама қатъи ҳамкорӣ кардем, таҷриба гирифтем. ҳозир таи 1.5 сол аст ки пешравӣ ҳаст. мо аллакай дар 3 ноҳияи ҷумҳурӣ филиал кушодем. нақша дорем ки дар онҷо мактаб месозем. аз ин лиҳоз бо таъмини таҷҳизот аз худи ҳамин велосипед сар карда бо либосу таҷҳизоте ки барои машқ ҳатмӣ будааст, чунки барои саломатӣ, барои худи ҳиссиёти ҳамин варзишгар бояд ҳама таҷҳизот дошта бошад ва ба як либоси ҳархела намешавад. баъд велосипедо ҳам бояд велосипедои даркорӣ бошад ки ӯ варзишгар як илҳом пайдо кунад.
ба гуфти роҳбари федератсияи велосипедронӣ, пас аз баргузор намудани мусобиқаҳои интихобӣ, варзишгароне ки маҳорати баланди дучархаронӣ доштанд, ба мусобиқаҳои байналмилалӣ, махсусан мусобиқаи дучархаронӣ дар Кореяи Ҷанубӣ ва Бошқирдистони Русия равон гардиданд. мақсад аз сафарбар намудани дучархаронон ба чунин мусобиқаҳо ҳам барои баланд бардоштани маҳорати варзишии онҳо арзёбӣ мегардад. тавре болотар зикр намудем, имрӯзҳо дастаи дучархаронони шаҳри Душанбе, ки дар баробари дастаи шаҳри Хуҷанд баъзаи асосӣ барои мукаммал гардонидани дастаи мунтахаби кишвар ба ҳисоб мераванд, бо толори махсус таъмин шудаанд, ки ба андешаи худи варзишгарон ин барои сайқали маҳораташон нақши муҳим дорад. дар ин баробар қайд гардид, ки пас аз ин дастгириҳо метавонанд бо маҳорати худ сатҳи мусобиқаҳои дохилиро ҳам баланд бардоранд. тӯли 6 сол аст ки бо ин намуди варзиш машғул ҳастам. 4 соли аввала каме қиинтар буд ва ин 2 соли охир аст ки моро дастгириҳо бисёртар шуда истодааст ва дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ мо иштирок карда истодаем. ва 1 моҳ пеш ки дар шаҳри Дӯстӣ мусобиқа буд, ман дар он ҷо ҷои дуюмро созовор гаштам. муҳаммад Саид Шарофов, яке аз мураббиёни серталоши ҳамин ришта, ҳангоми суҳбат ба мо иброз намуд, ки баъд аз таъин шудани роҳбарияти нави федератсия дигаргуниҳои куллӣ ба назар мерасад. пас аз иваз шудани роҳбарияти федератсия, мо соли гузашта дар чемпионати Осиё дар шаҳри Тошкент 22 нафар варзишгар иштирок кард. дар он ҷо ҳамаи он қобилиятҳо, ҳамаи он рақобатҳое ки дар намуди велосипедронӣ ҳаст, бо чашми худ дидан, иштирок кардан, тамоми нозикиҳоро аз худ кардан ва пешрафти мо боз дар ши аст, ки барои варзишгарон мусобиқаҳо зиёдтар шуданд, сбор машқҳои дастаҷамӣ мегузаронанд. нақшаи дигаре ки имрӯзҳо федератсияи велосипедронӣ ба роҳ мондааст, ин оммавӣ намудани дучархаронӣ ва маданияти дучархаронӣ мебошад. дар ин баробар корбарони федератсия дар нақшаи ояндасози худ муаррифӣ намудани федератсияи мазкурро дар арсаи ҷаҳонӣ ба нақша гирифтанд ва барои ин аллакай дар якчанд семинар ва ҷамъомадҳои байналмилалӣ ҳам корбарони федератсия иштирок намудаанд. мо бояд аввал ҷумҳурии Тоҷикистон, дуюм варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, сеюм ҷавонони ҷумҳурии Тоҷикистон ва федератсияи велосипедронӣ дар арсаи ҷаҳонӣ машҳур кунем, ки ин федератсия ҳаст, ин федератсия амалӣ ҳаст, ин федератсия қувват дорад, ният дорад, план дорад, нақша дорад. дар Йоркшир дар худи федератсияи ҷаҳонии велосипедронӣ иштирок кардем, дар конфедератсияи Осиё дар Дубай иштирок кардем, дар конфедератсияи Осиё дар Тошканд иштирок кардем. яъне ки дар тамоми дунё мо бояд ҷумҳурии худмона муаррифӣ кунем, ки мо ҳам варзишгар дорем, ҳам нақша дорем. барои баланд бардоштани маҳорати дучархаронии варзишгарон дар соли сифарӣ гардида ва то нимсолаи соли равон федератсияи велосипедронии кишвар дар баробари мусобиқаҳое аз ҷониби кумитаҳои дахлдор пешбинӣ шуда, як қатор мусобиқаҳо ва чорабиниҳои варзиширо ташкил намуд. дар баробари ташкили чорабиниҳои мазкур, варзишгарон барои иштирок дар чемпионати Осиё, ки баргузориаш дар Малайзия ба қайд гирифта шуда буд, интихоб гардиданд. мо моҳи феврали ҳамин сол тайёрӣ дидем машқҳои дастаҷамона гузаронд федератсияи мо, ки барои иштирок дар чемпионати Осиё варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон, иштироки онҳо дар давлати Малайзия шаҳри Куала-Лумпур буд, ки аз сабаби оне ки бемории вирус буд, коронавирус буд, мусобиқаҳои байналмилалӣ бар соли оянда гузошта шуд. ва мо нигоҳ накарда ба ҳамаи ин мушкилиҳо ҳамарӯза машқ тамрин мекунем, ки бояд ки варзишгар саломатиш дар ҷои аввал меистад. варзишгар ки парчамбардори давлати худ аст, ин бояд ки ҳамарӯза дар фикри машқ тамринош бошад. фараҳнов яке аз духтарони ангушшуморест, ки дар риштаи варзиши мазкур ба тамрин машғул аст. ӯ мегӯяд 6 сол аст, ки дар риштаи варзиши дучархаронӣ тамрин менамояд ва шароитҳои тамринӣ ҳам аз пеш дида имрӯзҳо хубтар аст, зеро олатҳои тамринӣ то андозаи дастрас шудаанд ва имкони машғул шудан ба тамрин аз пеш дида мунтазам беҳтар шуда истодааст.
рости гап дар аввал ман худам дучарха надоштам, бо дучархарои маҳаллӣ машқу тамрин мекардам, дучархаи сосам надоштам. вақте ки 2 сол 3 сол ки машқ кардам, яъне ки муаллимам аз федератсия ба ман аз Қазоқистон дучархаро оварда ва боз яъне ки мо зали варзишӣ надоштем, зали варзишӣ надоштем, дар кӯчаҳои шаҳр ҳамон хел чӣ хеле ки маълум аст машқу тамрин мекардем. барои ман лично бонувон худи ман махсус барои ман бонувон яъне ки ин намуди варзиш мушкил буд, чунки дар роҳ чӣ хеле ки маълум аст хатсайрҳо мошинҳо зиёд буданд ва ин намуди варзиш хеле хатарнок аст. вақте ки дар роҳ вақте зал набуд ба мо ҳай мекардем, дар қатори мошинҳо медаромадем, ба мо мушкилӣ мекард. вақте ки дидем ки тӯли 2-3 сол машқ кардем, худро нишон додем, ҷое гирифтем, ба мо махсус зал доданд. ҳоло бошад ки дар дараҷаи олӣ машқу тамрини мо рафта истодааст. ҳолати шоҳроҳҳо ва роҳҳои кӯҳӣ дар бештари шаҳру ноҳияҳои кишвар имконест барои баргузор намудани мусобиқаҳои байналмилалӣ. инро ба назар гирифта дар нақшаи дурнамои рушди намуди варзиши дучархаронӣ дар кишвар баргузор намудани ҷамомади варзишии дучархаронӣ миёни велосипедронони дохиливу хориҷӣ, махсусан осиёӣ, бахшида ба 30-солагии истиқлолият дар назар аст. ташкилкунандагони чорабинии мазкур нақша доранд ҷамоматро аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон оғоз ва дар вилояти суғд анҷом бахшанд ки варзишгарон бо ин роҳ метавонанд як бора 3 вилояти кишварро бо дучарха давр зананд. бо якдо нияти дига ҳам доштем, ҳамин пандемия кам-кам нақшаро дуртар мепартовду, гуфтем ки як дави минтақавӣ мекунем, мисол аз Тоҷикистон ба Ӯзбекистон, велосипедронои Тоҷикистон, Ӯзбекистон якҷо карда то федератсия велосипедронии ҷумҳурии Ӯзбекистон гап занон кардем, Қазоқистон гап занон кардем. ино ҳам дар нияту дар нақшо ҳаста, иншоалло камтар дуртар ҳам шуд, мо ҳатман мекунем. и охирон як нақшаи калоне ки мо тасмим гирифтем, гуфтем як чорабинии ҷаҳонӣ кунем, яъне ки бо конфедератсияи Осиё маслиҳат шуд ки аз давлатҳои шарқи наздик, яъне ки Дубай, Қатар, бояд мо варзишгароро таклиф кунему дар Душанбе дар Тоҷикистон як чорабинии ҷаҳонӣ кунем. ҳама ҳамин тайёриҳо ҳаст, ҳама ҳамин нақшо ҳаст, шароитам ба фикрам мешавад, кам-кам ҳамин шароити пандемия агар нашавад, мо ҳамина ҳатман ташкил мекунем. пас аз иштирок дар семинарҳо ва мустаҳкам намудани равобит бо федератсияи байналмилалии дучархаронӣ аз ҷониби федератсия ба намояндагиаш дар Тоҷикистон зиёда аз 15 дучархаи замонавӣ ва ҷавобгӯ ба талаботи мусобиқаҳои байналмилалӣ кӯмак расонда шудааст, вале бо сабаби баста будани роҳҳо дучархаҳо ҳоло дастраси дучархаронон нашудааст. вобаста ба ин дар рафти суҳбат роҳбарони федератсия ба мо иброз намуданд ки бо даст додани имконот ва кушода шудани роҳҳо дучархаҳо дастраси варзишгарон хоҳад шуд. масъалаи дигаре ки тӯли солҳои охир роҳи ҳалли худро наёфта истодааст, ин набудани майдон ё макони махсус барои тамрини дучархаронон мебошад, зеро варзишгарони риштаи варзиши мазкур тамринҳои худро дар роҳҳои нақлиётӣ мегузаронанд ва тавре дар навор маълум аст баъзан роҳ сернақлиёт аст ва тамрин ҳам хатар дорад. дар 70 соли давраи шӯравӣ фақат як майдони варзишӣ оид ба трек буд ки ин барои суръатнокии варзишгара зиёд кардани фақат дар вилояти суғд шаҳри Хуҷанд аст ва дар шаҳри Душанбе мо ин варзишгоҳ надорем оид ба трек ва мо дар роҳу шоҳроҳҳо машқу тамрин мекунем. ҳамон хатарнокӣ зиёд аст, ин роҳ аст ва вақте ки мо бештари машқҳои мо вақте ки он машқҳое ки дар кӯҳҳо мезананд барое ки аз роҳи мошин дуртар ҳастем, аз ҳамин сабаб бехатар аст ва машқҳое ки шоҳроҳ ҳастанд дар роҳи шоҳроҳҳо мегзаранд, ин хатари зиёд дорад барои ҳам варзишгар ҳам мураббӣ. варзишгарон ҳам дар рафти суҳбат ба мо гуфтанд, агар дар баробари дастгириҳое ки тӯли 2 соли охир ба назар мерасад масъалаи макони тамринӣ ҳам ҳал мешуд, сафи варзишгарон ҳам меафзуд ва ҳам имкони хубтар огаҳ шудан аз қоидаҳову иштирок дар мусобиқаҳо ва ба даст овардани дастовардҳои назаррас бештар мегардид. онҳо гуфтанд, тамрин дар роҳҳои сернақлиёт сабаби дар вақти тамрин ба ду тақсим шудани фикррониямон мегардад. агар аз як тараф дар фикри сайқали маҳорати худ бошем, аз ҷониби дигар ба фикри эҳтиёткорӣ дар роҳ мешавем. хубтар мешуд ки дар шаҳри Душанбе майдонҳои
ورزشی را زیاد گردانند و استادیوم ترک در شهر خوجند هست و ما هم بسازند و فکر میکنم که خیلی خوبتر می‌شود. در برابر دستگیری‌هایی که برای ما یعنی که بانوان برای ما همین ورزشگرا کردن، اگر همین مشکلی‌های ما را هم به قید گیرند ما خیلی خرسند میشیم و وعده می‌دهیم که یعنی که تاجیکستان رو پیشرفت می‌گردانیم. و من نیت دارم که در نقشه های من این است که به مشق و تمرین زیاد مشغول شوم، یعنی که مشق تمرین رو نمیپرتایم، زیاد مشغول شده بیرون از کشور رفته، یعنی که سزاوار جای اول شده که نامبرداری کشور عزیزم می‌گردم. масъулин мегӯянд барои рафъи мушкилии мазкур аллакай бо сохторҳои дахлдору сарпарастон суҳбат намудаанд ва дар солҳои наздик масъалаи бунёди майдони дучархаронӣ бояд ба пуррагӣ ҳал шавад. дар ин баробар аз ронандагони нақлиётҳо хоҳиш карда шуд то дар роҳҳо эҳтиром ба дучархарононро ба ҷо биёранд. ман худам ҳам велосипедони нағз мебинам. рости гап дар ҳамин раҳ велосипеда одам ҳисоб намекунаму мошина ҳисоб намекунанд. аз ин лиҳоз беҳад хавфнок аст. барои ҳамин пештар гуфтам ки мо бояд як маданияти шаҳрвандӣ барои ҳамин велосипед кунем. мисол то дараҷае ки дар бисёр давлатҳои пешрафта барои ино хати алоҳида ҷудо кардагиа. аз ин лиҳоз то ҳамин маданиятро мо ҷорӣ накунем. барои чӣ гуфтам ки масъалаи иҷтимоӣ аст. масъалаи иҷтимоиш ҳамин аст ки мо бояд ҳатман хай варзиш шуду ягон мусобиқа шуд мумкин раҳо маҳкам мекунанд. таъмини мисол бехатарии варзишгарона таъмин мекунад худи ҷумҳурӣ, не ки барои ҳаррӯза будан ин то маданият нашавад, ин беҳад кори қин аст. ҳам маданияти худи велосипедрон, ҳам маданияти шаҳрванд, ё ки ба мошин мегардад, ё ки пиёда мегардад, бояд қадри велосипеда дон. Ин як кори якрӯза нест. худо хоҳад бо иҷроияи шаҳр мо ҳамин масъаларо баррасӣ мекунем ки дар марказ ҳам бошад як ҷои алоҳида барои велосипедрон бояд ҳатман ташкил шавад. гуфтан ба маврид аст ки барои оммавӣ намудани риштаи варзиши дучархаронӣ дар кишвар ҳар сол бахшида ба ҷашнҳои муҳими давлатӣ марафони велосипедронӣ баргузор мегардад. инчунин дар рафти сабти барнома ва таҳлили фаъолияти 2 соли охири федератсияи велосипедронӣ дар кишвар бароямон маълум гардид ки то андозае дар ин самт пешравиҳо ба назар мерасад. аммо ин барои муваффақона иштирок кардан дар мусобиқаҳои бонуфузи байналмилалӣ басанда нест. тавре дар рафти барнома маълумот додем, барои бартараф намудани камбудиҳо ва ҳалли масъалаҳои солҳо муаммошуда дар ҳайати роҳбарикунандаи федератсия тағйиротҳо ба амал омадааст ва боз ҳам интизор мешавем то дар наздиктарин фурсат чӣ комгориҳо насиби роҳибони риштаи варзиши дучархаронӣ мегардад.